салом, шарҳи хабарҳои рӯзро мустақиман дар нашри навбатии барномаи иттилоотии хабарҳои рӯз рӯи мавҷи радиои муҷир мешунавед. имрӯз сешанбе 31 марти 2020 сол аст. хабаргузориҳои азия плюс ва спутник тоҷикистон бо истинод ба рӯзноманигор галия ибрагимова менависанд ки имшаб зиёда аз 300 нафар мусофирони дармонда дар фурудгоҳи дамадедеvaро аз дохили фурудгоҳ ба кӯча ронданд. гуфта мешавад ки аз ин шумора 200 нафарашон шаҳрвандони тоҷикистонро ташкил медиҳанд. бино ба хабар акси ҳол чунин аст ки шаҳрвандони тоҷикистон ва ӯзбекистон чанд рӯз боз ба сабаби баста шудани ҳарими ҳавоии русия ва ҳамчунин кишварҳои сафармекарда наметавонанд ки аз фурудгоҳи дамадедеваи Москав ба ҷое бираванд. онҳо дар фурудгоҳ чанд рӯз боз интизоре кашида дар он ҷо хоб ва хӯрок мехӯранд. дар байни мусофирон занон ва кӯдакон низ ҳастанд. айнан чунин ҳол чанд вақт пеш низ дар фурудгоҳҳои дигари Москав ба монанди Жуковский, Шереметова ва Внукова низ ба назар расида буд. дар он фурудгоҳҳо низ гарчанде ки мусофирон рӯзҳо дармонда буданд, аммо аз дохили фурудгоҳ ронда нашуда буданд. ҷиҳати равшании вазъ ба амал омада бо сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндагии хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон дар Русия суҳбати телефонӣ анҷом додем. масъулон иттилоъ доданд ки ҳоло кормандони сафорат дар якҷоягӣ бо кормандони намояндагии хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон дар Федератсияи Русия дар фурудгоҳи Дамадедева қарор доранд ва ҷиҳати ҳалли масъала кор бурда истодаанд. хабар доданд ки шумораи шаҳрвандони Тоҷикистон ки дар фурудгоҳи Дамадедева қарор доштанд на 200 нафаре ки расонаҳо навиштанд, балки 143 нафарро дар бар мегиранд. гуфта мешавад ки дар якҷоягии сафорати Тоҷикистон, намояндагии хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон дар Русия ва соҳибкорони тоҷик аллакай зиёда аз 80 нафари мусофирони тоҷики дармонда дар фурудгоҳи Дамадедеваро ба вилояти Калуга бурда бо ҷои хоб ва 3 вақт хӯроки гарм таъмин кардаанд. барои 63 нафари боқимонда низ дар соатҳои наздик ҷои хоб ва шароити рӯзгор таъмин карда хоҳад шуд. ҳамчунин масъулони намояндагии хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон дар Русия таъкид бар он доштанд ки ҷиҳати анҷоми сабти расмии ҳуҷҷатҳои мусофирони дармонда бо истифода аз меъёрҳои содакардашудаи ба расмият дарурии ҳуҷҷатҳои шаҳрвандони хориҷӣ ки дар давраи хуруҷи коронавирус аз ҷониби вазорати корҳои дохилии Русия тасдиқ шудааст, кӯмак хоҳанд кард. идомаи хабарҳои рӯзро мустақиман мешунавед. пагоҳ 1 апрел дар Тоҷикистон даъвати баҳории навазгарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ шурӯъ мешавад ки он то 31 майи соли равон идома меёбад. комиссияи даъвати ҷумҳуриявиро муовини сарвазири Тоҷикистон Ширин Исматуллозода роҳбарӣ мекунад. дар моҳҳои апрел-май хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқарраршудаи хидмати ҳарбиро адо кардаанд аз сафи қувваҳои мусаллаҳ рухсат дода шуда ва шаҳрвандони ҷинси марди ба синни 18 расидагӣ дар Тоҷикистон, инчунин нафарони сину солашон калон ки ҳуқуқи таъхир ва ё хизмати ҳарбӣ озод шуданро надоранд ба хидмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. ҳамасола 15-16 ҳазор ҷавонони синни аз 18 сола то 27 сола ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон даъват мешаванд ки аз нерӯҳои сайёр, заминӣ, зиддиҳавоӣ, зудамал ва мудофиавӣ иборатанд. дар Русия низ даъвати баҳорӣ барои ҷалби навазгарон ба хидмати ҳарбӣ аз 1 апрел шурӯъ мешавад. сарфи назар аз вазъи мураккаби панҷшавии сирояти коронавирус дар Русия, президенти Русия Владимир Путин фармон дар бораи оғози даъвати ҳарбиро ба артиш имзо гузоштааст. вазири дифои Русия Сергей Шойгу гуфтааст ки даъвати баҳории навазгарон бо сабаби коронавирус ба таъхир гузошта намешавад ва илова кардааст ки ҳамаи даъватшавандагон қабл аз фиристода шудан ба қисмҳои ҳарбӣ аз санҷиши сирояти коронавирус гузаронида мешаванд. ҳамчунин навазгарони русро баъди фиристодан ба қисми ҳарбӣ 2 ҳафта карантин мекунанд. дар ин бора Лента.ру хабар дода буд. худи расон мекунем ки дар Ӯзбекистон баръакси ҳол мақомот кори комиссияи даъвати баҳории навазгаронро бино ба сабаби панҷшавии коронавирус қатъ карданд. мақомоти Ӯзбекистон расман изҳорот дода буданд ки ин навбат даъвати навазгарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Ӯзбекистон гузаронида нахоҳад шуд.
зарари моддии расонидашуда дар пайи офати табиии обхезӣ дар деҳаи ҳалқаҷари ноҳияи хуросони вилояти хатлон зиёда аз 1.3 миллион сомониро ташкил додааст. Дар ин бора Радиои Озодӣ аз қавли Раҳматулло Сафарзода, раиси ноҳияи хуросони вилояти хатлон хабар медиҳад. Гуфта мешавад, ки дар пайи офати табиӣ ба амал омада як сокини ҷинси марди 59-солаи деҳа ба ҳалокат расида, зиёда аз 200 манзили зист ва қитъаҳои замини назди ҳавлегӣ ва киштзорҳои сокинон дар деҳаи ҳалқаҷари ҷамоати деҳоти Садриддин Айнии ноҳияи хуросони вилояти Хатлон қисман ва ё пурра зери обу гил мондаанд. Мақомот бо ташкили комиссияи махсус давоми 10 рӯз хисороти ба амаломадаро ҳисобиданд, ки он 1 миллиону 338,075 сомониро дар бар мегирад. Бонки ҷаҳонӣ тахмин мезанад, ки аз соли 1992 то соли 2016 офатҳои табиӣ дар Тоҷикистон 1.8 миллиард доллар хисорот овардааст, ки дар пайи ин тахминан 7 миллион нафар аз обхезӣ, заминҷунбӣ, ярч ва фаромадани тарма зарар дидаанд. хабарҳои рӯзро аз Қазоқистон идома медиҳем. Вазири тандурустии Қазоқистон Элжан Бертанов рӯзи душанбеи 3 март хабар додааст, ки сардухтури хадамоти ёрии таъҷилии вилояти Ақмола ва сардори раёсати тандурустии ин вилоят бар асари марги як сокини 64-солаи вилояти Ақмола муҷозоти интизомӣ гирифтаанд. Нафари гузашташуда ҳафтаи сипарӣ гардида аз коронавирус фавтида ва аввалин қурбонии вируси COVID-19 дар Қазоқистон гардид. марги ин зан дар Қазоқистон сару садоҳои зиёдеро барангехт. писари зане аз коронавирус фавтида навори видеоиро сабт карда дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кардааст, ки он табибонро дар марги модараш айбдор мекунад. Ба гуфтаи ӯ, кӯшиши вай ҷиҳати бистарӣ кардани модараш дар беморхона бенатиҷа анҷомид, чунки ҳангоми бад шудани вазъи саломатии модараш табибони ёрии таъҷилӣ хавфи гирифтории зани беморро ба коронавирус эҳсос накарданд. дар пайи ҳолати ба амаломада мақомоти дахлдор санҷиши ҳодисаро шурӯъ карданд, аммо вазири тандурустии Қазоқистон аз додани ҷазои интизомӣ ба сардори раёсати хадамоти ёрии аввалияи тиббӣ ва сардори раёсати тандурустии вилояти Ақмола хабар дод. мо ҳолати ин вазъи ба амаломадаро бо диққат таҳлил кардем. барои таъмини фаъолияти мӯътадили беморхонаҳо чораҳои иловагӣ андешидем. мо тамоми кӯшишро ба харҷ медиҳем, ки то ин гуна ҳолатҳо такрор нашаванд, таъкид доштааст Элжан Бертанов, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Қазоқистон. Субҳи рӯзи 3 март дар Қазоқистон беш аз 300 ҳолати гирифтории сокинон ба коронавирус тасдиқ карда шудааст. аз 16 март дар ин кишвар вазъияти фавқулода амал мекунад. аз 19 март бошад дар шаҳрҳои Нурсултон ва Алмато карантин бо ҷорӣ гардидани маҳдудиятҳо барои ҳаракат ва манъи вуруд ва хуруҷ ба ин шаҳрҳо ҷорӣ карда шудааст. хабарҳои рӯзро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. ғоратгарон аз осорхонаи Ларении Нидерландия тасвири Винстен ван Гонгро дуздиданд. ҷинояти мазкур рӯзи душанбе соати 3:15 вақти маҳаллӣ рух додааст. полис натавонистааст, ки ҷинояткоронро дар ҷои ҳодиса дастгир кунад. ғоратгарон аз осорхона танҳо як тасвирро ба яғма бурданд, ки он тасвири боғи баҳорӣ ном дошта дар фасли баҳори соли 1884 эҷод шудааст. арзиши гаронбаҳои тасвири ба яғма бурдашударо то ҳол мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Нидерландия ифшо накардаанд. тасвири мазкур ба осорхонаи Грогенин тааллуқ дошта ва ягона кори Ван Гонг дар ин осорхонаи машҳур будааст. асарҳои рассом хеле кам дар бозори кушод пайдо мешаванд, аммо дар рӯйхати аксу мусаввараҳои гаронбаҳои ҷаҳонӣ қарор доранд. коршиносон тасвирҳои Ван Гонгро аз камназиртарин тасвирҳои рӯи дунё медонанд ва қимати мусаввараҳои офаридаи Ван Гонгро гаронарзиш мешуморанд. яке аз мусаввараҳои Ван Гонг доктор Гачет ном дорад, ки дар соли 1990 дар Нью-Йорки Амрико дар музояда бо нархи 82,5 миллион доллар ба савдо рафтааст.
идомаи нашри хабарӣ. Думаи давлати Русия дар хониши сеюм лоиҳаи қонунро дар бораи ҷавобгарии ҷиноятӣ барои вайрон кардани ҳолати карантинӣ қабул кард. Ба навиштаи РИА Новости ин санадро вакили парлумон Павел Карасенков ва раиси палатаи поёнии парлумони Русия Вячеслав Володин муаррифӣ карданд. ҳоло зарурати ҷудо шудан бо сабаби коронавирус хусусияти машваратӣ аст ва муҷозот барои он имконпазир аст агар вайронкунии ҳолати карантинӣ ба марг ё сирояти оммавии каси дигар оварда расонад. тибқи қонуни нав вайронкунандагони қоидаҳои санитарии эпидемиологӣ аз 500 000 то 1 миллион рубл ҷарима ва ё маҳрум кардан аз ҳуқуқи касб ба муддати то 3 сол ё маҳрум кардан ба ҳамин муҳлатро аз озодӣ пешбинӣ мекунад. агар қонуншиканӣ боиси марги инсон ё таҳдиди бемории оммавии одамон шуда бошад, пешниҳод карда мешавад ки ё бо ҷарима аз 1 то 2 миллион рубл маҳрум кардан аз ҳуқуқи касб ба муддати то 5 сол ё маҳрумият аз озодӣ то 5 солро ҷазо муқаррар карда шавад. дар сурати фавти 2 ва ё зиёда шахс муддати ҳадди аксари ҳабс ба 7 сол дароз карда мешавад. тибқи охирин маълумоти созмони ҷаҳонии беҳдошт, дар ҷаҳон беш аз 690 000 ҳолати сироятёбӣ ба коронавирус ба қайд гирифта шудааст ки беш аз 33 000 нафар ҷони худро аз даст доданд. аз рӯи шумораи фавтҳо дар ҷои аввал Италия қарор дорад. дар ин кишвар зиёда аз 11 000 нафар аз коронавирус фавтидаанд. баъд аз Италия шумораи марги одамон дар Испания, Чин, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Фаронса бештар ба қайд гирифта шудааст. дар Русия бошад аз рӯи охирин омор 1836 бемори гирифтори коронавирус муайян карда шуданд ки 1226 нафарашон дар Москав қарор доранд. бино ба ҳолати ба амал омада, ҳоло дар Москав ва вилояти Москав ҳолати карантинӣ эълон карда шудааст. нашри хабари ин соатаро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир шунидед. барномаҳои дигари мо идома доранд. саломат бошед.